салом алайкум дӯстон ва ҳамватанон. Хостам дар баъзе комментариҳо ҷавоб диҳам. Такроран навистанд ки ҳукумати нави Сурияро ба қудрат овард, яҳудиё овардан ба қудрат, турко овардан, американцо овардан, русҳо ба сари қудрат овардан ва ғайра ва ғайра. хуб, аввалаш ин ки шумо дар байни худ хилоф дорем ки кӣ овард. дуввум ин ки ман дар ин хел комментариҳо ҷавоб надодам, зеро ки ин баҳси дуру дароз ҳаст, охир надорад. севум ин ки аз сабаби бисёр навистани ҳамин хел комментариҳо хостам як видео алоҳида карда ҷавоб диҳам. дӯстон ва ҳамватанон, барои мо шумо муҳим нест ки кӣ касе ҳукумати нави Сурияро ба қудрат овард. ин на гармиш ба миллати мо мерасад ва на хунукеш. ба гуфтаи шумо кӣ касе ки овард ба сари қудрат, ин дар Тоҷикистон ба хонаи шумо қувваи барқ пайдо намешавад. чӣ хеле ки хонаи шумо бесвет бебарқ буд ва ҳамхин бебарқу бесвет мемонад. фақат ман ба шумо мисол овардам ки агар шумо даъво кунед ки мо аз дасти русҳо дар зиллат ҳастем, чӣ тавре ки мебинем муомили бад доранд дар муҳоҷирини кори мо, шумо метавонед боиззат шавен. чӣ тавре ки инҳо сангсор карда Русия аз замини худшон пеш карданд, шумо ҳам метавонед ки 201 дивизияро ки дар Тоҷикистон ҳаст сангсор карда аз Тоҷикистон пеш кунед. ва чӣ тавре ки Россия якуним давлате ки ҳукумати нави Сурияро қабул кард, байрақи Сурияро боло бардошт, инчунин шумо ки сангсор карда пеш кардед, Россия байрақи Тоҷикистоно болотар мебардореду мегӯяд ки о баҳча ин тоҷико шери нар будаянд гуфта. ва дигаре мисол овардам ки агар шумо даъво кунед ки ҳукумати мардумӣ нест, пас метавонед ҳукумати мардумӣ созед. ин ҳаққи шумост. ва агар шумо даъво доред ки сатҳи зиндагии шумо паст аст, озодӣ нест, пас шумо метавонед озодона, сарбаландона зиндагӣ кунед. ихтиёр ба дасти шумо ҳаст. ин муҳим аст барои мо шумо. мо бояд аз ҳолати худ фикру андеша кунем. миллати мо дар бӯтлоқ мебошад, ба пеш ҳаракат карда наметавонад, валекин дахолат мекунад ба давлатҳое ки дур аз мо ҳастанд, ки ҳеҷ гармии хунукеш ба мо намерасад. барои ҳамин дӯстон, аз ҳолати худ бисёртар фикр кунем ва андеша кунем. ин буд дар баъзе комментариҳо ки навиштанд, ман ҷавоб надодам, хостам якҷоя дар видео ҷавоб диҳам. шуморо ба худованд месупорам дӯстон ва ҳамватанон. поёни шаби сиёҳ сафед аст. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.